Яу 2020 ибруха рафтем бародаро чиста темаи рақси карочи 2020 азизамин бигӣ пацано ҳама каса дасту боло мо мерем нуро бо тамошо райони нав райони кӯна респект ҳамаи шербачошда махдо мешамай рудаки калоншидагием дав ҷамаи кӯдаки ҷои таваллуди ма бидахар намегӯ ки маям ауе жизни варам тева нагире паддуши ире падзаказире пай нуробод райони нав кӯна ҳама каса бародаро шумо бошен обод сароб сити дасту боло зиқ наше бародаро ире падзаказай ай номи якай абдулло ваҳда дигарай регар дигарай пуло дигарай дарвоз дигари нуробод ҷигарай кӯйбеш дигарай ванҷ дигарай қирған дигарай помир дигари аз гулом дигарай ҳалол азоре соқи май биёре пур кун ҳама ҷомам дар фасли баҳор ёруме дасту боло ҳастам қадди шумо зинда бошан ҳамеша шумо бародаро шербача даста бардон нурободӣ ҳаста даоҷа ҳама вақт инҷи амонӣ ҳурмати ма ҳама шумода як нуробод ба райони накунада чиста темаи хулигани айноми ма зинда боше бародарои ма ноҳияи рудаки сароб сит роста мегӯм